салом бинандагони гиромӣ, имрӯз чоршанбе 21 июн ман Хиромон Бақозода ва ҳамкоронам нашри имрӯзаи барномаи хабарию таҳлили ахбори озодиро тақдими шумо мекунем. ҳоло ба мавзӯъҳои барнома таваҷҷӯҳ кунед. як моҳ таъқибу азиятҳои беисти муҳоҷирони тоҷик кам буд. полиси Русия ҳамакнун амалиёти як ҳафтаинаи нелегалро ба роҳ мондааст. баъди пахши навори латӯкӯби наврасе модар аз муҳоҷират баргашта муҷозоти амаки писарашро талаб дорад. ҳамаш созад тинҷа кӯдако созад ноомади кора хеле ноомади кора ҳамади чӣ хеле ноомади коршо 6000 километр роҳ убури 4 кишвар аз Афғонистон то Сербистон бо умеди дастёбӣ ба зиндагии шоиста. ҳама рӯза даҳҳо паноҳҷӯ аз Афғонистон вориди ин кишвари аврупоӣ мешаванд. Bulgarya mara گرفت دیگه با سگت تو را میخورن دیگه مثلا تو کوبت میکنه هر چی که داری دیگه همه ازت ور میداره. аввалин гузоришҳо аз санҷишҳои ғофилгиронаи полис ва ҳам боздошту муҷозоти коргарони хориҷӣ бо иттиҳоми эҳтимолии буду бош ва кори ғайриқонунӣ дар Русия нашр мешаванд. Чандин расонаи русӣ имрӯз хабар доданд, ки вазорати умури дохилӣ аз 19 то 25 июн дар шаҳру минтақаҳои ин кишвар рейдҳои санҷиширо бо номи Нелегал 2023 ба роҳ мондааст ва даҳҳо нафар дар киштзорҳову сохтмонҳо, кӯчаву хиёбонҳо ва маконҳои зист бо ҷурми вайрон кардани қоидаи будубош боздошт мешаванд. ин дар ҳолест, ки беш аз як моҳ аст тоҷикон дар Русия аз ҷараёни беисти таъқибу боздошт ва бадрафтории махсуси полис нисбати онҳо шикоят мекунанд. дар бораи ҳодисаҳои ахири таъқибу фишорболои тоҷикон ва дигар муҳоҷирон гузорише тақдим мешавад, ки пурра бар асоси навору маводҳои корбарон таҳия шудааст. Зарангези Наврӯз Шоҳ тақдим мекунад. ин муҳоҷирон дар гармхонае дар шаҳри Подольски вилояти Москав кор мекарданд. баробари огоҳ шудан аз омадани пулис борхалтаҳояшонро гирифта ба ҷангал гурехтаанд. муаллифи навор мегӯяд, дар ин гармхонаи Подольск 8 тоҷик ва муҳоҷирон аз кишварҳои дигар кор мекунанд. онҳо сабзавот парвариш мекарданд. фарқ надорад мақсад тоҷики, узбеки, китаи, ветнами гирехтагиш гирехт, қапидагиша қапидан, гирифтан полни бурдан. ин ҳаминҷа мақсад ҷой траншидое ки мо кор менем. нами ҳамаи ҳаминҷа рейду тафтиши муҳоҷирони тоҷик ки як моҳ боз дар шаҳрҳои калони Русия ҷараён дошт, ба гуфтаи муҳоҷирон дар 2-3 рӯзи ахир сахттар шудааст. зоҳиран полиси Русия ин бор барои ҷустуҷӯи муҳоҷирон ба заминҳои кишту гармхонаҳо рафтанд. шоҳидон аз шаҳри Красноярск мегӯянд, тақрибан 100 муҳоҷири тоҷику узбек ва қирғизро ки дар гармхонаи инҷо кор мекарданд милисаҳо бо худ бурданд. хобгоҳи гурӯҳи дигарро ки дар лаҳзаи тафтиш дар хона набуданд, полис кофтуков карда пулу телефон ва ашёи дигари онҳоро гирифтааст. ҳамаро каледбод кардагиан омадан хуна наёфтан одам омадан ин як заракатяко мод зидан бо ин инҷа чанд чизи дигар доштем ҳамаро зидагиан меган ки хина мошинка чия ки мошинка сарпаскини ам зидан ина нигоҳ кине ҳола нигоҳ кине. аммо ин гурӯҳи муҳоҷирон дар Красноярск ки натавонистанд фирор кунанд, боздошт ва ба милисахона оварда шуданд. ин навор аз Екатеринбург аст. полис ба як коргоҳи пойафзол омада муҳоҷиронро бурдааст. дар ин коргоҳ 25 муҳоҷири тоҷик аз ҷумла 10 зан кор мекунанд. онҳо мегӯянд тамоми санадҳои будубош ва корияшон дуруст буд, аммо ба ин нигоҳ накарда полис ҳамаро боздошт намуд. муҳоҷирони боздоштшуда дар минтақаи Южные Бутово канори Москавро бо мошин ба милисахона мебаранд. ба гуфтаи мусоҳибони озодӣ, гурӯҳеро ҷарима ва теъдодеро аз Русия ихроҷ кардаанд. мақомоти Русия ҳамчунин аз ҷарима шудани даҳҳо муҳоҷири дигар дар шаҳри Твер хабар доданд. ин муҳоҷирон дар доираи амалиёти нелегал тафтишу боздошт шуда, ба гуфтаи полиси Русия барои надоштани санадҳои расмии будубош ҷазо гирифтаанд. дар маҷмӯъ дар як моҳи ахир садҳо муҳоҷири тоҷик дар Русия боздошту латукуб ва ҷаримаву ихроҷ шуданд. намояндагони баъзе аз идораҳои расмии Тоҷикистон аз ҳамтоёни худ дар Русия хостанд, ки ҳуқуқи муҳоҷиронро поймол накунанд, аммо зоҳиран тафтишу боздошти дастаҷамонаи муҳоҷирон ва фишор алайҳи онҳо то рафт бештару сахттар мешавад. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چی حال داری؟
биё ву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаётӣ. модари писари ноболиғе ки ҳафтаи гузашта аз сӯи амакаш латукуб шуда навори он дар шабакаҳои иҷтимоӣ хашми корбаронро овард, мехоҳад писарашро ба тарбияи худ гирад. навори латукуби писарбачаи 11-сола аз сӯи амакашро корбарон маҳкум карда аз мақомот хостанд ӯро ба ҷавобгарӣ кашанд. баъд аз нашри ин навор полиси душанбе аз боздошти амаки ноболиғ хабар дод, вале пайвандонаш гуфтанд ӯ аз боздошт раҳо шудааст. ҷузъиёти ин моҷаро дар гузориши Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло. ба телефони худам сёнка кам. ин модари ҳамон ноболиғест ки аз сӯи амакаш латукуб шуд. ҳодисаро камераи назоратии мағозаи маҳаллаашон сабт кардааст. навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ хашми корбаронро овард. мақомот баъди ин ҳодиса бо нашри акси Ширин Аламов, амаки ноболиғ, хабар доданд ки ӯро боздошт карданд. ҳоло ин модар мехоҳад бародари шавҳараш ҷазо гирад ва кӯдаконро ба тарбияи ӯ бидиҳанд. мехоҳам худам калон кунам. аввал дар тарбияи худам будам. на ҳамун замон билет гирифтам. гуфтам 28 билет гирифтам. билета гардон хиштоманам қайсингалам ҳама наё ҳамаш соза тинҷа гудако соза ноомади кора. хай ноомади кора ҳама дид чӣ хеле ноомади коршо. бахти нисо мегӯяд 11 соли пеш бо шавҳараш бар асоси ақди никоҳи мусалмонӣ издивоҷ кард, вале издивоҷи худро расман сабт накарданд. 1 соли пеш ӯро шавҳар бо 2 фарзанд талоқ дод. ба гуфтааш писаронашро дар тарбияи падар ва бо бову бибӣ гузошта барои кор ба Русия рафт. пас аз нашри навори латукуби фарзандаш ба Тоҷикистон омад то аз ӯ ҳимоя кунад. усал кадагиаша гудак худаш мега ки усал накадам. вақте ки мега пирсиданам давҷа момам гуфтаем ки санг партофтам гу милисо пирсида. амакиш одами ҳушёр соз 5 вақт намозиш дар мачи. худаш як духтарча дора баъди даводаи 4 сол 5 сол даводааш як духтарча дора дига надора озирашта. адару хона беғарз ду гудаки ма ду гудаки қайсингилмай ва ёра рабша нигоҳ намекунад ки вай гудак чикор кадеса чира вайрон кадеса чира шикастеса ҷанг намекунад. модари ноболиғ мегӯяд бародари шавҳараш дар озодӣ аст ва зоҳиран ҷазо нагирифтааст. рӯзи 19 июн худи Ширин Аламов дар суҳбати телефонӣ сабаби латукуби бародарзодаашро шарҳ надод ва танҳо гуфт суханҳои келини собиқашон дар ҳаққи ӯ дурӯғ аст. Аламов аз суҳбати бештар дар мавриди латукуби додарзодааш худдорӣ кард. ӯ дар посух ба суоли он ки кай аз боздошт раҳо шудааст низ чизе нагуфт ва гӯширо гузошт. дар раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе дар бораи кай аз боздошт раҳо шудани Ширин Аламов хабар надоданд. маълум нест нисбати амаке ки бародарзодаашро латукуб кард парванда боз шудааст ё не. рӯзи 20 июн ҳангоме ки хабарнигори радиои Озодӣ ба манзили Ширин Аламов рафт, ӯро пайдо накард. аммо Зумрат Байёдова модари ӯ ва бибии ноболиғи латукуб шуда гуфт писараш дар ҳабси хонагӣ қарор дорад. ба гуфтаи ин ҳамсӯҳбати мо, нописандии набираи ноболиғаш боис шудааст ки амакаш ӯро занад. پدرش در هم زده و ششم فکر قانون نمیشنه همون شیلکهی بچه چشم میگیره و درجه بیاده که روزی هستی بچه من 15 نفر نیم همین هم خوره که میتونی اما خب من باری همون بچه هم را چه کدوم تاریخ سختیش نظر بوردی اصلا سیوم کردم و فیلمک تاریخ کرد همین پشت کردم تاریخ کرد همین دیگه آدم ها مدیده یکی همون خیلی کردم. аммо модари ноболиғ иддао дорад ки баъди ҷудо шудан аз шавҳараш ҷои зист надошт. ба гуфтаи ӯ хуштоманаш аз ӯ хост кӯдаконро дар тарбияи онҳо гузорад ва барои кор ба Русия равад то маблағе кор карда барои худу кӯдаконаш хона бихарад. сабабу омилҳои мавриди латукуб қарор гирифтани кӯдаки хурдсолро ҷонибҳо ба таври худ шарҳ медиҳанд. модари ноболиғ мегӯяд ҳоло ба додситониву вазорати корҳои дохилӣ шикоят кардааст то қазияро одилона таҳқиқ кунанд. ба гуфтаи ӯ писари ноболиғаш ба равоншинос ниёз дорад. латукуби ноболиғон аз сӯи наздиконашон борҳо расонаӣ шудааст. созмонҳои иҷтимоӣ мегӯянд наврасон аксаран замони ба хошунат дар оила дучор мешаванд ки падару модар бо ҳам муноқиша доранд ё дар ҳоли ҷудо шудан ҳастанд. Кремл таъкид мекунад ки заминае барои идомаи содироти гандуми Украина ба воситаи баҳри Сиёҳ вуҷуд надорад. ба қавли мақомдорони Русия, ин созиш ки порсол бо миёнаравии Созмони Милали Муттаҳид ва Туркия ҳосил шуд,
ба таври лозима иҷро намешавад. зимни суҳбати телефонӣ бо хабарнигорон сухангӯи Кремл Дмитрий Песков гуфт, Созмони Милали Муттаҳид маҷбур шуд ин далелро бипазирад. ӯ афзуд ки Созмони Милали Муттаҳид таъсири зарурӣ барои водор намудани кишварҳои ғарбӣ ба иҷрои бандҳои марбут бо Русияро ба даст наовард. Песков ба таҳрими содироти гандум ва нуриҳои минералии Русия ишора кард, ки мебоист аз тарафи кишварҳои ғарбӣ лағв гардад. рӯзи гузашта Созмони Милали Муттаҳид изҳори умед карда буд, ки созиши содироти гандуми Украина баъди 17 июл замони анҷоми муҳлати қарордоди феълӣ ҳам тамдид хоҳад ёфт. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. ҳар паноҳҷӯи сеюме ки ба кишвари Сербистон меравад аз Афғонистон аст. ҳама рӯза даҳҳо шаҳрванди Афғонистон бо умеди дастёбӣ ба сарпаноҳу ояндае дар Аврупои ғарбӣ аввал вориди Сербистон, кишваре аз Югославияи собиқ, меравад. дар як қароргоҳи муҳоҷирони ин кишвари воқеъ дар ҷануби шарқи Аврупо садҳо хориҷии фирориву азиятшуда, вале умедвори ҳалли мусбати парвандааш ба сар мебарад. Шаҳлои Гулхоҷа мавзӯъро идома медиҳад. асадулло халбкардаи донишгоҳи Кобули Афғонистон аст, аммо ӯ натавонист кор пайдо кунад ва ба хулосае омад, ки кишварашро тарк намояд. ин тасмим ӯро ба Сербистон расонд ва ин ҷо ҳангоми наздик шудан ба урдугоҳи паноҳҷӯён бо садои Амрико суҳбат кард. از استانبول تا اینجا تقریبا 10-11 روز میشه که در هستیم. کلا دکو داشت داره در جاییم کلا تا نصف خمر داخل نمونده که ثبت نام یا چیز کنیم دیگه. شما باید منتظر باشین. асадулло ки нахост номи хонаводагиашро ифшо намояд, танҳо нафаре нест, ки дар назди ин урдугоҳи қабул ва интиқоли паноҳҷӯён дар Обреновац воқеъ дар канори пойтахти Сербистон Белград мунтазир мондааст. даҳҳо паноҳҷӯи афғонистонӣ бо умеди сабти ном шудан ва расидан ба кишварҳои Аврупои ғарбӣ ҳамарӯза вориди Сербистон мешаванд. Шавкатулло ки танҳо ҳамин номашро ошкор кард мегӯяд, қабл аз расидан ба Сербистон ӯро борҳо аз Булғористон ба Туркия баргардонданд. همین بلغاره ما را گرفت دیگه. با سگت تو را میخورن دیگه. مثلا تو کوبت میکنه هر چی که داری دیگه همه ازت ور میداره. паноҳҷӯён барои рафтан ба Аврупо роҳҳои хатарнокро интихоб кардаву ба воситаи Эрон, Туркия ва Булғористон ба Сербистон омаданд. Муртазо Аҳмадӣ, як паноҳандаи дигари афғонистонӣ мегӯяд, ҳангоми сафараш бемору маҷрӯҳ шуд, вале ӯ дар азми худ расидан ба макони таъиноташ Олмон қавист. اینجا که صبح آمدیم دیگه تونس کس تحویل نگرفته دیگه، بچه‌ها میگه که باید شب تحویل میگیره دیگه. مریض هستیم، خلاص پای ما گور است دیگه. طول 10 ساله‌ها سربستان همچون دولانی برای رسیدن به اروپای غربی خدمت میکرد، ولی حالا برای پناهجویان از سربستان رفتن به مکان دلخواهشان دشوارتر شده است. طبق گزارش آژانسی پناهجویان سازمان ملل در سال 2022 از تقریباً 130,000 پناهجویی که به سربستان آمدند، 36% آنها را افغانستانی‌ها تشکیل میدهند. پناهجویان سوریگی که 29% بودند در جای دوم قرار دارند. وزیر پیشین فرهنگ قزاقستان Аристонбек Муҳаммадиулиро ба гуноҳи дуздии пулҳои бюджет 8 сол аз озодӣ маҳрум карданд. Муҳаммадиулӣ дар сухани охиринаш иттиҳоми эълоншударо рад кард ва гуфт, ҳангоми муҳокимаи парванда ҳеҷ далели дуздии маблағ исбот нашуд. ӯ гуфт, ман ба ҳама ҷазо, ҳатто ба қатл розиам, аммо ба исрофкории маблағ не. сухани бо ҳикмати қазоқие ҳаст ба ин маъне ки шармандагӣ бадтар аз марг аст, гуфт вазири пешин дар додгоҳ. барномаи имрӯза дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. хабарҳои бештар аз ин дар вебсайт ва саҳифаҳои радиои озодӣ дар фейсбуку, инстаграм, твиттеру, телеграм ва тиктоку одноклассники дастрасанд. агар шумо ҳам бинандаи арҷманд шоҳиди хабару ҳодисае шудед, метавонед аз тариқи вотсапу телеграм бо мо дар тамос шавед.